ки модар хӯрокишон тайёр мекарданд, рафта медидам, кӯмак мерасондам ва дидан волидайн ки ман ба ин касб шавқи худро зиёд дорам, маро аз синни 14 солагӣ ба шогирдӣ равон карданд. Зиёда аз 10 сол боз ман ин касби ошпазиро кору фаъолият дорам ва ин касбро беҳад дӯст медорам. Телеканал «Пятница» маро ба барномаи нави «Пятница. Молодые энергии» харёт карданд. Соли 2020 маро Азиплюс чун топ-5 молодых шеф-поваров Таҷикистон навишта буданд. Дар ҳамон сомона дидам ба ман навиштанд. Баъд кастинг мувофиқи онлайн гузашта буд. Кастингро гузаштам. 3 ҳафта пас ба ман хат карданд ки ман ин кастингро гузаштам. Баъд 16 соат пас ман дар Москва уже қарор доштам. Конкурс барнома 3 конкурс дошт, 6 иштирокчӣ дошт. Иштирокчиҳо шеф-повари аз шаҳри Москва, Сургут, Сочи буданд ва як ман аз Тоҷикистон будам. Барнома 3 конкурс дошт. Якум конкурси аввалаш бо чашми пӯшида хӯрокро чишида тайёр кардан накор буд. Ман гузаштам. Дар давраи дуюмаш мувофиқи балгузории хӯрок тайёр кардан накор буд. Ман мувофиқи бал ҷои дуюмро гирифтам. Баъд дар барномаи дар шарти сеюмаш гӯшт